ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри нахустин барномаи набзи иқтисод аст. манзури шумо. дар ин барнома ҳайати эҷоди тадбирҳои андешидашудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди иқтисоди миллӣ, татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва шарикии давлат бо бахши хусусӣ, истифодаи технологияи рақамӣ дар иқтисодиёт, рушди истеҳсолоти молҳои ватанӣ ва дигар мавзӯъҳои муҳимро мавриди баррасӣ қарор медиҳад. дар асоси паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 декабри соли 2025 ба рушди соҳаи иқтисодии мамлакат ва боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. дар паёми навбатӣ президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 10 соли охирро, яъне давраи татбиқи ду барномаи миёнамуддати рушди кишвар ки марҳилаҳои фосилавии иҷрои стратегияи миллии рушд то соли 2030-ро дар бар мегиранд, мавриди таҳлил қарор доданд. яке аз масъалаҳои асосие ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олӣ таъкид намуданд, ин дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ ба маблағҳои арзони дарозмуддат ва афзоиш додани ҳаҷми қарз буд. дар ин асно сарвари давлат пешниҳод намуданд ки фонди кафолати қарзҳо таъсис дода шавад. бо амалӣ кардани як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, тадбирҳо ва ислоҳоти иқтисодии давлатӣ фазои соҳибкорӣ беҳтар мегардад. махсусан тамоили инкишоф ва рушди соҳаи саноат ва соҳибкории истеҳсолӣ ки заминаи таъсиси ҷойҳои корӣ мебошад, бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмин мегардад. механизми шарикии давлат бо бахши хусусӣ барои тоҷикистон падидаи нави ҷалби сармоя ба инфраструктур ва хизматрасониҳои иҷтимоӣ мебошад ва давлат барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати ҷалби бахши хусусӣ дар амал намудани лоиҳаҳо тавассути шарикии давлат бо бахши хусусӣ ҳавасманд мебошад. низоми бонкии мамлакат барои зиёд намудани ҳаҷми қарзҳои имтиёзнок ба соҳибкории истеҳсолӣ дар асоси нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон кадом тадбирҳоро амалӣ менамоянд? дар ин маврид андешаи корманди бонки миллии тоҷикистонро пешниҳоди шумо менамоем. бонки миллии тоҷикистон тамоми дастури супоришҳое ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ вобаста ба рушди иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар ироа гардиданд, бо ҳисси баланди масъулиятпазируфта ҷиҳати тадбири саривақтӣ ва бо самари онҳо тадбирҳои мушаххас меандешад. бонки миллии тоҷикистон таи солҳои охир сиёсати таъмини фаъолияти шаффофи ташкилотҳои қарзии молиявиро пеш бурда истодааст ки он боис мегардад эътимоли аҳолӣ ва сармоягузорони дохилию хориҷӣ ба низоми бонкӣ зиёд гардида, омили мазкур дар навбати худ барои ҷалб намудани захираҳо мусоидат менамояд. қарздиҳӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти низоми бонкӣ маҳсуб ёфта, имрӯз ин раванд дар кишвар хеле тақвият ёфтааст. ҳамин аст ки президенти кишвар ба масъалаи дастрасии аҳолӣ ба воситаҳои молиявии осону арзон дар паёму баромадҳояшон ҳамеша таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. имрӯз ташкилотҳои қарзии молиявӣ ба ҳайси миёнарави молиявӣ пешниҳоди қарзҳоро ба мизоҷон аз ҳисоби маблағҳои ҷалбшудаи музнок бо муҳайё намудани тамоми шароиту имконият амалӣ намуда истодаанд ки бо мақсади коҳиш додани фоизи қарзҳо дар бонки миллии тоҷикистон гурӯҳи корбарӣ фаъолият намуда дар асоси таҳлилҳо ба ташкилотҳои қарзии молиявӣ дастуру тавсияҳои мушаххас ҷиҳати кам кардани хароҷотҳои дуюмин дараҷа ва такмили сиёсати қарздиҳӣ манзур мегардад. натиҷаи чораҳои андешидашудаи бонки миллии тоҷикистон буд ки дар давоми солҳои 2017 то ноябри соли 2025 меъёри миёнавазни фоизи қарзҳо бо пули миллӣ додашуда аз 28.2% то 22.5% ва бо асъори хориҷӣ бошад аз 21.1 то 11.7% паст карда шуд. барои боз ҳам дастрас шудани маблағҳои қарзӣ ва коҳиш додани фоиз қарзҳо, бонки миллии тоҷикистон якҷоя бо ташкилотҳои қарзии молиявӣ корҳои зарурро идома хоҳад дод.
дар асоси нишонотҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон роҳбарияти шаҳри душанбе бо мақсади дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолиро таъсис дод. айни ҳол фонд фаъолияти назаррас дорад ва соҳибкорони шаҳри душанбе аз қарзҳои имтиёзноки он самаранок истифода менамоянд. барои шарҳи бештари ин мавзӯъ ба барнома мутахассиси муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе шодмон саъдизодаро даъват намудем. нахуст шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва мегузорем ба шарҳи бештари мавзӯъ ва мегуфтед ки фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе аз кадом сол фаъолият менамояд ва дар доираи дастгирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар рушди иқтисодиёти мамлакат, рушди иқтисодиёти шаҳри душанбе, дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе чӣ гуна саҳм мегузорад? муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе бар асоси қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ 21 феврали соли 2019 таъсис дода шуд ва муассиса дар самти дастгирии молиявии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ қарзҳои имтиёзноки давлатӣ пешниҳод менамояд. солҳои охир аз ҷониби субъектҳои соҳибкорӣ дархостҳои қарзӣ ҷиҳати таъсис ва таҷдиди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри душанбе ба унвони муассиса зиёд шуда истодааст ва танҳо дар соли 2025 аз ҷониби 33 субъекти соҳибкорӣ дархости қарзӣ барои таъсис ва таҷдиди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар шаҳри душанбе пешниҳод гардидааст. таъсис гардидани муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе хеле сабукӣ барои субъектҳои фаъолияти соҳибкорӣ дар шаҳри душанбе ба вуҷуд овард ва субъектҳои соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе метавонанд аз маблағҳои қарзҳои арзони муассиса ба хубӣ истифода баранд ва айни ҳол истифода бурда истоданд. дар баробаре ки аз қарзҳои муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе истифода мебаранд ва баҳраманд ҳастанд, инчунин субъектҳои соҳибкорӣ ҷиҳати татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории худ аз маблағҳои худию ҷалбшаванда низ истифода мебаранд ки дар маҷмӯъ зиёда аз 2 миллиард сомонӣ маблағҳои худию ҷалбшавандаи субъектҳои соҳибкорӣ ба татбиқи лоиҳаҳо сафарбар гардида истоданд. мегуфтед ки дар давоми соли 2025 фонд дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе ба соҳибкорони шаҳри душанбе чӣ қадар қарзҳои имтиёзнок пешниҳод намуд ва ҳамин қарзҳои пешниҳодгарда дар бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир дар шаҳри душанбе чӣ гуна мусоидат намуд? муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе дар соли 2025 ба 19 лоиҳаи субъектҳои соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе ба маблағи зиёда аз 184 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод намуд ва субъектҳои соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе дар навбати худ фаъолона фаъолияти худро густариш дода истоданд ва қарзҳое ки аз муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе дастрас намуданд тибқи ҷадвалҳои пардохтӣ дар муҳлатҳои муайяншуда сари вақт пардохт карда истоданд. дар соли 2025 аз ҷониби субъектҳои соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе ки қарзҳои имтиёзнок аз муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе дастрас намуданд зиёда аз 21 миллион сомонӣ фоизҳо пардохт карда шуданд ва зиёда аз 93 миллион сомонӣ қарзҳои асосӣ пардохт карда шуданд. яъне субъектҳои соҳибкорӣ тибқи ҷадвалҳои пардохтӣ маблағҳое ки дастрас намуданд сари вақт пардохт карда истоданд. ҳамчунин баъзе аз субъектҳои соҳибкорӣ низ ҳастанд ки чанд маротиба аз муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе қарзҳои такрорӣ гирифтанд ва коргоҳу корхонаи нави истеҳсолӣ ташкил карданд ва таҷҳизотҳои муосири замонавӣ ҷиҳати истеҳсоли маҳсулотҳои воридотивазкунанда ва рушди содиротдошта ворид карда ба истифода дода истоданд. дар маҷмӯъ дар давоми фаъолияти фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе чӣ қадар лоиҳаҳои сармоягузорӣ бо чӣ қадар маблағ пешниҳоди соҳибкорони истеҳсолӣ карда шуд? муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе ба 81 лоиҳаҳои субъектҳои соҳибкорӣ ба маблағи 486 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод намуд. баъзе субъектҳои соҳибкорӣ ҷиҳати дастрас намудани қарзҳои имтиёзноки муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе хеле фаъол мебошанд ва
ҷиҳати рушди иқтидори истеҳсолии корхонаашон мунтазам аз муассисаи давлатии фонд дастгирии соҳибкори истеҳсолии шаҳри Душанбе қарзҳои имтиёзнок дастрас карда истоданд. қарзҳое ки аз ҷониби муассисаи давлатии фонд дастгирии соҳибкори истеҳсолии шаҳри Душанбе пешниҳод гардида ба субъектҳои соҳибкори истеҳсолии шаҳри Душанбе пешниҳод гардида буданд, ба ноҳияи Фирдавсии 33 лоиҳа ба маблағи 216 миллион сомонӣ яке аз ноҳияҳои хеле фаъол мебошад ва қарзҳои зиёдтарро дастрас намудааст. дар ноҳияи Синноб 24 лоиҳа ба маблағи 124 миллион сомонӣ, ноҳияи Шоҳмансур 17 лоиҳа ба маблағи 90 миллион сомонӣ ва дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ 7 лоиҳа ба маблағи 56 миллион сомонӣ. дар навбати худ аз ҷониби субъектҳои соҳибкори истеҳсолии шаҳри Душанбе ҷиҳати таъсис ва таҷдиди коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ дар шаҳри Душанбе мунтазам ширкат варзида истоданд ва зиёда аз 5000 ҷойҳои корӣ, нигаҳдорӣ ва таъсис дода шуданд. имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе аз ҷониби соҳибкорзанон корхона ва коргоҳҳои зиёди саноатӣ сохта ба истифода дода мешавад ва ин корхона коргоҳҳо заминаи таъсис ёфтани ҷойҳои нави корӣ мегардад ва занону духтарони бисёри шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи кори доимӣ мешаванд. ва мегуфтед ки фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе ба соҳибкорзанон чӣ гуна қарзҳои имтиёзро пешниҳод менамояд ва чӣ гуна ҳамкориҳо доред бо онҳо? муассисаи давлатии фонд дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе дар самти пешниҳоди қарзҳои имтиёзноки давлатӣ афзалият медиҳад барои таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ дар шаҳри Душанбе ва дар ин замина аз ҷониби соҳибкорзанони шаҳри Душанбе низ дархостҳои зиёде ворид гардиданд ва қарзҳои имтиёзноки давлатӣ пешниҳод карда шуданд. то имрӯз 10 лоиҳаи соҳибкорзанон ба маблағи умумии 51 миллион сомонӣ маблағгузорӣ карда шудааст, яъне қарзҳои имтиёзноки давлатӣ пешниҳод карда шудааст. дар воқеъ соҳибкорзанони ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе ҷиҳати пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, махсусан фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ хеле фаъол ҳастанд ва онҳо метавонанд дар самти рушди иқтисоди кишвар саҳмгузории калон дошта бошанд ва ин имкониятҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар бояд ба таври васеъ истифода бурда шаванд ва дар навбати худ муассисаи давлатии фонд дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе низ дархостҳои субъектҳои соҳибкорӣ аз ҷониби соҳибкорзанонро низ мунтазам дастгирӣ карда истодааст. дар давоми соли 2026 фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе чӣ нақшаҳо дорад ва дар доираи дастгириҳои роҳбарияти шаҳри Душанбе ба соҳибкорони истеҳсолии шаҳри Душанбе чӣ гуна қарзҳои имтиёзнокро пешниҳод менамояд? муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе яке аз зерсохторҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мебошад ва дар самти сиёсати давлатии дастгирии молиявии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ саҳмгузорӣ карда истодааст, ҳамчун қарзҳои имтиёзноки давлатӣ ва ҳар сол аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ва фароҳам овардани шароити мусоид барои дастгирии молиявии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ маблағҳои муайян ҷудо карда мешаванд ва сол аз сол ин маблағҳо ҳаҷми ин маблағҳо зиёд гардида истодааст. то имрӯз зиёда аз 260 миллион сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои бюҷети шаҳри Душанбе ба муассиса пешниҳод карда шудааст ва дар соли 2026 низ маблағи муайян пешбинӣ гардидааст ки ин имконият медиҳад ҳаҷми қарзҳои имтиёзноки давлатӣ ба субъектҳои соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе бештар карда шавад, зиёд карда шавад ва дар воқеъ дар солҳои аввали фаъолият аз ҷониби субъектҳои соҳибкорӣ бинобар маҳдуд будани маблағҳои муассиса дархостҳои қарзӣ нисбатан калон ба мавқуф гузошта мешуданд ва имрӯзҳо муассиса метавонад ки то аз 30 то 50 миллион сомонӣ метавонад ба субъектҳои соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе қарзи имтиёзнок пешниҳод намояд. ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ ва пешниҳоди маълумоти муфассал ва бинандагони гиромӣ ёдовар мешавам ки мо суҳбате доштем бо мутахассиси фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри Душанбе Шодмон Саъдизода. барномаро идома медиҳем. яке аз ҷузъиёти асосии раванди ҷаҳонишавии иқтисодиёт фаъолияти соҳибкорӣ ва инкишофи бахши хусусӣ чун субъекти фаъоли иқтисоди бозорӣ дар кулли соҳаҳои иқтисодиёт арзёбӣ мегардад. зеро бахши хусусӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар пешрафти иқтисодиёт, баландбар шудани сатҳи некуҳалии мардум ва ғанӣ гардондани нишондодҳои бюҷети давлат метавонад
нақши намоён гузорад. ҷамъияти саҳмии пӯшидаи бонки байналмилалии тоҷикистон дар соли 2025 ба соҳаҳои гуногуни иқтисодии мамлакат беш аз 1.6 миллиард сомонӣ қарз пешниҳод намуд. шарҳи бештари мавзӯъ дар ин бахши барнома. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари рӯ ба тараққӣ баъд аз ба даст овардани истиқлолият сол аз сол барои пешбурди соҳаи иқтисоди худ барномаҳои муҳимро қабул менамояд. соҳаи иқтисод самтҳои гуногунро доро мебошад. аз ин рӯ пешрафти иқтисодӣ низ дар умум аз тамоми самтҳо ва бахшҳои он сарчашма мегирад. имрӯза ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар асоси технологияи муосири пардохтӣ хизматрасонии фосилавии бонкии замонавиро ҷорӣ карда барои восита додани қарзҳои имтиёзнок ва ҳисоббарборкунии ғайринақдӣ воситаҳои электронии пардохтиро мавриди истифода қарор медиҳанд. истифодаи технологияи муосир имкон медиҳад ки намудҳои гуногуни хизматрасонии бонкӣ ба таври электронӣ саривақт ва босифат анҷом дода шавад. ҷамъияти саҳмии пӯшидаи бонки байналмилалии тоҷикистон дар фаъолияти худ ба афзоиш додани ҳаҷми қарз ва пардохти ғайринақдӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда давра ба давра талош мекунад то дар ин самт ба дастоварҳои назаррас ноил гардад. албатта пешниҳоди қарзҳо чун дигар ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар бонки байналмилалии тоҷикистон низ ба таври ғайринақдӣ роҳандозӣ мегардад. бо ин мақсад посттерминалҳои муосир насб карда шуда бе ягон мамоният қабули пардохтҳоро тавассути корти миллӣ Visa Union Pay International қабул менамоянд. дар давоми соли 2025 1.6 миллиард сомонӣ қарзҳои имтиёзнок аз ҷониби бонки байналмилалии тоҷикистон тариқи ғайринақдӣ ҷудо карда шуда инчунин дар асоси нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мувофиқи имконият ҳаҷми қарзҳо боз ҳам афзун мегардад. ҷамъияти саҳмии пӯшидаи бонки байналмилалии тоҷикистон дар соли 2025 ба соҳаи гуногуни иқтисоди мамлакат беш аз 1.6 миллиард сомонӣ маблағзорӣ намудааст. инчунин бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки санаи 16 декабри соли 2025 ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ироа намуданд, яъне оид ба маблағгузорӣ намудан дар соҳаи гуногуни иқтисоди мамлакат, қарзгузориҳо ба соҳаи гуногуни иқтисоди мамлакат боз ҳам зиёд намояд. Бонк дорои зиёда аз 41 зерсохтор буда. инчунин бо назардошти пешниҳод намудани қарз ба аҳолии дурдасти кишвар боз дар нақша аст ки дар мадотиқи дурдасти кишвар марказҳои нави хизматрасонии бонкӣ кушояд ки ин имконият медиҳад ба аҳолии дурдасти кишвар ба хизматрасонии молиявӣ дастгирии собиқаҳои истисолӣ имтиёзҳо ҳаст ва ҳамчунин имсол мо боз ҳам меъёри фоизи қарзҳоро коҳиш додем, яъне то 10% солона коҳиш дода шудааст ки имконият медиҳад ба соҳибкориҳои ҳам истисолӣ ва ҳам хизматрасонӣ яъне имконияти хуб фароҳам оварда шудааст. масъалаи дигаре ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид гардид ин афзоиш додани ҳаҷми қарзҳои ипотекӣ мебошад. қарзҳои ипотекӣ қарзҳое мебошанд ки аз ҷониби бонкҳо ва ташкилотҳои қарзӣ ба шахсони воқеӣ барои харид намудани хонаҳои истиқоматӣ дода мешаванд. хусусиятҳои асосии қарзҳои ипотекӣ ин фоизи нисбатан паст, муҳлати дарози пардохт ва дастгирии давлатӣ ё имтиёзҳои махсус мебошад. бо шароити дастрас соҳиби манзили шахсӣ гарданд. қарзҳои ипотекӣ ва қарзҳо барои хариди хонаҳои истиқоматӣ барои кормандон аҳамияти калони иҷтимоӣ ва иқтисодӣ доранд. истифодаи оқилонаи ин қарзҳо метавонад ба беҳтар шудани сатҳи зиндагӣ, ҳавасмандии меҳнатӣ ва рушди устувори ҷомеа мусоидат намояд. ба андешаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шароити иқтисоди бозорӣ қарзҳо яке аз воситаҳои муҳими беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ба ҳисоб мераванд. ин намуди қарзҳо барои хариди хонаҳои истиқоматӣ ва дастрасии шаҳрвандон ба манзили истиқоматӣ нақши муҳим доранд, зеро онҳо имконият медиҳанд ки эҳтиёҷоти асосии шаҳрвандон қонеъ гарданд. дар бонки байналмилалии тоҷикистон ба ин масъала диққати зарурӣ равона гардида соли 2025 дар ҳаҷми 5.3 миллион сомонӣ ба мизоҷон қарзҳои ипотекӣ дода шудааст. дар соли 2025 аз ҷониби бонк маҳсулоти қарзи ипотекӣ таҳия ва ба мизоҷон пешниҳод карда шудааст ки дар соли 2025 беш аз 5.3 миллион сомонӣ қарз пешниҳод карда шудааст. ин бо мақсади хариди хона ва таъмири хонаи истиқоматӣ, яъне қарзҳои ипотекӣ ба мизоҷон пешниҳод шуд. инчунин боз бонк дар нақша дорад ки дар соли оянда ин нишондодро дучар намояд. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар паёми худ ироа намуданд оид ба
вусъат додани қарздои ҳам соҳибкори истеҳсолӣ ва ҳам қарзи ипотекӣ бонк дар нақша дорад ки боз қарзи ипотекиро зиёд намояд. ба таъкиди масъулини соҳа барои ба таври самаранок гузаштан ба низоми ғайринақдӣ ҳамкории пайвастаи низоми бонкӣ вазорати идораҳои давлатӣ ва шарикони рушд ба мақсад мувофиқ мебошад. Бояд қайд намуд ки ташкилотҳои қарзии молиявӣ дорои тамоми инфраструктураи техникию барномавӣ пардохтӣ буда барои гузаштан ба ҳисоббарбаркунии ғайринақдӣ омода мебошанд. таҷрибаи давлатҳои пешрафта нишон медиҳад ки гузариш ба низоми ҳисоббарбаркунии ғайринақдӣ яке аз омилҳои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ ва низоми молиявии мамлакат ба ҳисоб меравад. сабаби аслии оид ба гузариш ба иқтисоди рақамӣ дар тамоми мамолик хеле ки дида мешавад, корҳои назаррасе ба анҷом расонида истодаанд ва тамоми корхона ва муассисаҳо ва ташкилотҳои қарзию молиявӣ муваззаф шудаанд ки ҳарчи бештар низомҳо ва ҳамон инфраструктури зарурии хешро баҳри гузариш ба ин раванд вусъат диҳанд. чӣ тавре ки аз давлатҳои пешрафтаи дунё бохабар ҳастем ва тавассути васоити ахбори умма мебинем ва ҳисоботҳоро дар даст дорем, ба ин чин таваҷҷӯҳи бениҳоят зиёд расонида истодаанд. дида мешавад ки иқтисодиёти чин, ҳиндустон, шветсия ва дигар мамоликҳои пешрафта сатҳу сифати хизматрасонӣ ки ба ҳамин иқтисоди рақамӣ аҳамият дода мешаванд чӣ тавр пеш мераванд. ҷумҳурии тоҷикистон низ дар навбати худ айни замон оид ба гузариш ба низоми ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ ва вусъат додан ин самт корҳои назаррасеро ба иҷро расонида истодааст. бонки байналмилалии тоҷикистон низ аз лаҳзаи фармон ва дар асоси паёми президенти кишвар тамоми инфраструктураҳои зарурии хешро баҳри қабули пардохтҳои ғайринақдӣ вусъат дода истодааст. айни замон бонк бо зиёда 35 вазорату корхонаҳои мухталифи давлатӣ шартномаҳо ба имзо расонида низомҳои ҳамон анҷом додани ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ аз қабили посттерминалҳо, QRMсо, e-commerce ва дигар васоитҳоро насб намуда баҳри баҳрабардории аҳолӣ. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бонки байналмилалии тоҷикистон зиёда аз 270 адад хизматрасониҳои давлатиро ба таври мустақим ва ғайримустақим дар заминабарномаи мобилии IBT24 ворид намуда мавриди баҳрабардории аҳолӣ қарор дорад. тавре иттилоъ дода шуд, бо пешниҳоди барномаи мазкур бонки байналмилалии тоҷикистон кӯшиш менамояд барои мизоҷони худ заминаи фароҳам оварад ки амалиётҳои бонкиро осону қулай иҷро кунанд. ғайринақдӣ ин асосан бе иштироки шахс амалӣ карда мешавад ва ягона ҳолате ки аз шаҳрвардон талаб карда мешавад ин бехатарии ҳамон ҳамёнҳои худ, кордҳои худро бояд ҳамеша ҳифзу ҳимоя намоянд ва маврид дар ҳолате ки агар истифода бурдани ҳамон бояд шахс мувассаф бошад ки ва боварӣ ҳосил кунад ки касе аз ҳамон мегем рамзи махфии онро дастрас карда наметавонад ва бехатарии онро бояд таъмин кунад. ва аз аҳолӣ ҳамчунин ҳамеша мо таъкид менамоем, чӣ тавре ки дар паёмҳо меояд ки ҳамон бонкҳо ҳарчи бехатарии ҳамон маблағҳои шаҳрвандонро таъмин намоянд ва дар ин самт ҳам аз ҷониби бонки миллӣ ва ҳам аз ҷониби бонкҳо тамоми чораҳо андешида истода шудааст. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ҳамон ҳамёнҳои электронии ватании хешро истифода баранд ки дар сурати ягон камбудӣ ва ягон нофаҳмие ба вуҷуд ояд метавон ки аз ҳамон ташкилоти молиявие ки дар дохили кишвар қарор дорад аз он раванд ҳамон маблағҳои худро эмин нигоҳ дошта тавонанд ва сари вақт ҳамон хатогиҳои пешомадаро бартараф кунанд. заминабарномаи мобилӣ яке аз низомҳои вусъатдиҳандаи ҳамин ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ ба шумор меравад. айни замон аз ҷониби бонк ҳамон IBT24 ки ба аҳолӣ хизмат мерасонад зиёда аз 264 хизматрасониҳои мухталифи давлатиро дар бар мегирад. аз қабили пардохти тамоми намуди андозҳо, иҷозатномаҳо, литсензияҳо, пардохти қувваи барқ, дигар пардохтҳои коммуналиро дар бар мегирад ки аҳолӣ айни замон аз ин чиз истифода бурда истодаанд. ҳамчунин дар заминабарномаи мобилии IBT24 бонки байналмилалии тоҷикистон дигар пардохтҳои ғайри давлатӣ ки аз қабили пардохти маблағи таҳсил,
бохча, интиқоли маблағ ба дигар давлатҳо ки зиёда аз 200 кишвари ҷаҳонро дар бар мегирад, бе ягон мамнуият метавонанд пардохтҳои худа амалӣ кунанд. ҳамчунин иқдом баҳри рушди ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ аз ҷониби бонк иқдоми махсус пеша карда шуд ки айни замон кортҳои Union Pay ки асосан дар Осиёи марказӣ ва Чин истифода бурда мешаванд ба аҳолӣ ройгон пешниҳод карда истодаем. баҳри вусат додани ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ ки асосан ҳамун кор дар замина барномаи IBT 24 сабт карда мешавад ва тавассути он пардохт карда мешавад, аз лаҳзаи ба имзо расидани фармон 586 оиди вусат додани ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ аз ҷониби бонк зиёда аз 160 000 корт ройгон ба аҳолӣ пешниҳод карда шуд. айни замон аз ҷониби бонк тамоми корҳо аз қабили гузарондани машварат ва корҳои фаҳмондадиҳӣ, баланд бардоштани саводнокии молиявии аҳолӣ, нақша чорабиниҳо тарҳрезӣ карда шудааст. аз ҷониби бонки миллии Тоҷикистон ин нақша чорабиниҳо тасдиқ карда мешаванд. барои бонк низ ин чиз як воситаи бениҳоят хуб аст ба ҳисоббарваркунии рақамикунонӣ гузаштан, чунки омилҳои шахсӣ кам дида мешавад ки дар ин сурат бонк метавонад рушди дигар намуди маҳсулотҳои худро пеша кунад. мо низ дар навбати худ кӯшиш мекунем ки ҳарчи бештар аҳолиро ба гузариш ба ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ вусъат диҳем дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ва ҳамчунин рушди ҳамин ҳисоббарваркунии ғайринақдиро аз ҷониби бонк низ, аз ҷониби роҳбарияти бонк низ дар мадди аввал гузошта шудаанд. дар рушди иқтисодиёти муосири миллӣ раванди пардохтҳои ғайринақдӣ нақши муҳим дошта, он фаъолияти пурсамари системаи молиявиро таъмин мекунад ва ба пешрафти иқтисодиёти кишвар мусоидат менамояд. ба роҳ мондани ҳисоббарваркуниҳои ғайринақдӣ барои пешгирӣ кардани омилҳои инсонӣ ҳангоми иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ мусоидат намуда, барои рушди иқтисоди миллӣ, ҷалби сармоягузорҳои ватанию хориҷӣ, баланд бардоштани нуфузи мамлакат дар арсаи байналмилалӣ нақши муҳим дорад. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. то барномаҳои дигар саломату муваффақ бошед.